меҳрубон менавозад. гӯё сатарҳои дилкашу хотирмонро оҳанги хотирнишину хушобуранг ва ҷаззобу зебо ба ҳам меорад. ин намуна баёнгари авҷи эҳсоси меҳрубон ба модари азизаш аст, ки ҳамдиливу қаринияшро ифода менамояд. оҳангҳоро бо фасоҳату самимият менавозаду ҳушманду зерак ба мутолиа ва нақли таърихи миллат мепардозад. асарҳои мусиқашиносонро дарк мекунад аз як садои ҳамон медонад ки ин оҳанги кист ё навозиши кадом асбоби мусиқист бисёр хуб дарк мекунад. аз дили зебои парасти меҳрубон шеърҳо қироат мешаванду омӯзиши забони англисӣ бошад машғулияти доимияш маҳсуб меёбад. In the forest there меҳрубон ҳар лаҳзаи гармои тобистонро барои обутобёбӣ ва таҳкими саломатӣ манфиатбахш меҳисобад. аз ин рӯ ҳар рӯз роҳ пеш мегирад сӯи баҳри қайроқун, шиноварӣ мекунад то ки тануманду солим ва хушҳол бошад.